замимаи ҳамӣ ба хулоса омадем ки интернет магазини худмона кушоем ва маркетинг плани худмона ба шумо пешниҳод кунем. мо ин кора дӯстони азиз танҳо гида накардем, дар якҷоягӣ план сохтем, бо бухгалтерро, бо юристо, бо маркетолого суҳбат кардем ва як чиз маркетинг плани соддаи осон барои шумо ташкил кардем ва ҳозир ман дар бораи ҳамаи шумо камтар маълумот метиҳам. дӯстони азиз, хулоса мо интернет магазини Тозон шоп ташкил кардем. Дар Google мезанем Тозон шоп ва метрои бо маҳсулоти интернет магазини мо шинос мешавед. дар инҷа шумо дар кора як пакет харидорӣ кардан ва агар шумо дута одам оварден зинаҳоро мегзаред. ин интернет магазин 10 зина дора. ман ҳамаша шумода мефаҳмонам. беҳтарин имконият барои занҳои хонашина. масалан шумо дар дигар ширкатҳо кор мекунед, одам мебарен, харид мекунед, ҳар моҳ расходи зиёд мекунед ба умеди маблағ гирифтан ё ки ягон фоида. дар интернет магазини Тозон шумо ба як харид метавонед то зинаи хона равед, яъне 10 зинае ки дар шаҳри Душанбе як хонагар туҳфа мешавад. ва шумо мумкин гӯед ки ин ҳама туҳфаҳо ай куҷо? ин ҳама туҳфаҳо ай ҳисоби фурӯши пакетҳо мешавад. яъне мо савдогаро интернет магазин монакушодагием ва бор мондагием. шумо мода мебиёрен харидор ва соҳиби анамин туҳфаҳо мешед. яъне мо шумода туҳфа метиҳем барои овардани харидор. яъне ҳар чи зиёдтар мо пакет фурӯшем, ҳамон қадар шумо имконияти туҳфа гирифтан доред ва мо даромади зиёд гирифтан дорем. хулоса дӯстони азиз, касоне ки